ассалому алайкум дӯстон, бародарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб. Хуш омадед ба канали мо, канали Ҳоким Деҳқон. Бародаро, мо як сар биқачаки хмона канали хмонда партофтем. Моли хмона мо ягон мол реклама намекунем. Бародаро, дига метавонед ки ин хеле молакҳои хуби сорта ай канали мо харидорӣ кунед ба нархи арзон дастрас. Бародаро, бине мола ҳама ҷош аҳамияте ай баршам карегем, ав баршам карегем, қафо барш ҳамаша навор карегем. Бародаро, бине дарози мола бине кундиси нашине ҳама ҷош аҳамияте ба занг зани ба харидорӣ кунед. Мо чӣ наворе карегем ҳамун моло савдош дигӣ рафтагиам. Ин молои навай бародаро, бине аҳамияте хай касе ки бародаро мебинед дар ё рафиқоно парте бародаро ҳамин канала як дастгирӣ кунед. Бародаро, аз шумо хоҳиш мекунам, мо одам як мотиватсия шавада. Бародаро, чихела шумо чӣ хоҳише доре дар таи комментария нависонед. Мисол кадом бозор чӣ кунем навор кунем, мо навор мекунем, мепартем, пешкаши шумо мекунем. Бародаро, бинед тамошо кунед. Хай ина гапа бисёр намекунам. Ин пари молам бинед нигоҳ кунед, чӣ хел рӯшани хушрӯй дар нашод гӯшам мувофиқат мекунад. пулуш моли арзона. Касе ки ин мола хар барои эмда бастан беҳад фоидаи хуб метеҳед. Мола ки сорти хушрӯй гардандорай, мисол куфондорай, нигоҳ кунед чӣ хел моли хушрӯй, ҳам дарозай, ҳам рӯшанай, ҳама тарафа 100% мол. Ягон айб надорад. Нашод хӯрдан, нашод саломатиша ҳамаша 100% кафолат метиҳем. хай нигоҳ кунед хӯрданошам мисол навор карегем. ина як ҷана гуфтагем ки алафташи мисол чӣ хел мехӯрад, нигоҳ чӣ хел мехӯрад, моли чӣ хел хӯроя. Нашод ҳамин хӯрданаша аҷоибай да. Мисол тамоми чия мехӯрад, пату пуғро мехӯрад, хуру хушоку ҳама чиро мехӯрад. Бародаро, касе ҳамин як моди куни мо нигоҳ кунад 12-13 ҳазора нашуд. гӯ ки ту бародар чӣ набудӣ. Беҳад мола ки гардандори хушрӯй, нигоҳ кун чӣ хел куфондора кай. Нархуш нархи уқа қимат намемонад. Нархуш 11500 сомонай. Камтарак муомила дорад. Бародаро, бо дастафка дорад. Тамоми гӯши тоистон дастафка дорем. занг зане успед кунед, харидорӣ кунед. мо ҳамин чанд моле партем, чанд бародаро занг задан, рости гап хай дастгирӣ каре, харидорӣ кардам ба нархи арзон дастрас. молакҳои арзонай хубай. иншоалло ҳамин хеле молакҳо дига медонед ки дар ҳамин канали мо мисол бинед харидорӣ кунед. ҳамин хеле молакҳои сорти хушрӯ арзон дастрас. хай ина бинед бародаро, чӣ хел моли дарозай. номеромона гап мезанед бародаро. 904 21 12 13. ин номеро ҳам телеграм дорем, ҳам имо дорем, ҳам ватсап бародаро.